ассалому алайкум духтарони зебо. ҳама каса хуш омадед ба саҳифаи ман. ҳамин рӯз каме кор доштам, ба бозори саховат рафтам. одамон хеле зиёд буданд, чунки имрӯз ҷумъа буд ва тамошо кардам ҳама чизҳои нав, курпачаҳо, сандуқҳо. ҳайрон мондам. аз фурӯшанда пурсидам ки чаро инҳо инҷо кӯҳна бозор асту чизҳои ин қадар нав, ягон ҷояш вайрон аст, ягон чи ҳаст. Негуфтанд ки ини арӯсакон ҳаст. росташ аз дидани ин чиз одам хеле рӯҳ афтода мешавад. худованд накунад ки ягон оила хонавайрон шавад. хай ҳозир духтаро гап навори ман дар бораи ҷудошавӣ намеравад, чунки ин як мавзӯи дигар аст. ҳозир гап дар ҳамин навор, дар ҳамин чизу чораи арӯс меравад. охир ман ҳайрон мемонам ба ҳамин расму анъанаи худамон. пеш аз духтармоя ба шавҳар додан ҳамин қадар чизу чораи бисёр мехарем. аз сӯзану ришта сар карда то мебели хона, то чизҳои калон калон. ҳамин хушбахтии мо дар чизу чора нест ку? пас чӣ дар кор ҳамин қадар чизҳои калони зиёдро дар буғчаи арӯс доданд? мо намедонем ки оё ҳамин фарзанди мо бо ҳамон шавҳараш ё оилаи шавҳараш ситорааш туғрӣ мегирад ё не? арӯз ҳоло хонаи домод нарафта, аллакай дувуқспални ӯ, чизу чораи ӯ ҳамааш рост карда мондагӣ. ё астағфирулло, охи дар давраи бибии бобоҳои мо ин хел расм набуд ку? дар як курпача хушбахтона номус карда зиндагӣ мекарданд. аз ҳама хубтараш он нест ки ҳамин чизҳои арӯсакаро якто дар вақти хона талбон карданд. дар вақти зодрӯзаш ва бисёри дигар маъракаҳое ҳаст ки мо метавонем ин чизҳоро ба онҳо тӯҳфа кунем дар муддати як сол ё якчанд моҳ. боз як чизи беҳтарини дигар ҳаст ки агар ҳамин арӯс домод худашон ҳамаи ин чизу чораро ба даст биёранд. на ҳамааш роҳҳо арӯсак чизҳои худро барад, сару либосашро, сандуқашро. лекин ҳамин чизҳои калон мисли ҳамин холодильник, диван, шкаф, инро аз ҳама беҳтараш мешавад ки ҳамин арӯсу домод худашон дар муддати зиндагиашон ба худашон ҳамин чизҳоро харанд. вақте ман ҳам ба шавҳар баромадам, 19 сола будам ва хеле шарме доштам ки ман ба хонаи шавҳарам ҳамон дувуқспални барам ё ки ба падару модарам гӯям ки ба ман дувуқспални харид, ин харидатиед. ман мехостам ки ҳамон чизҳоро ҳам худам ҳам шавҳарам якҷоя ба даст биёрем. ба муҳтарам духтарон, арӯсакон гуфтаниям ки вақте шуморо ба шавҳар метиҳанд, аллакай шумо ба сину соли муболиғ расидед ва ҳамчун як мусалмон бояд масъулияти шахсии худро дошта бошед. вақте шумо оиладор мешавед, ин на танҳо вазифаи падару модари шумо аст ки шуморо бо тамоми чизҳои зиндагӣ таъмин кунанд. падару модари шумо тамоми умр барои тарбия ва хурсандии шумо заҳмат кашиданд ва акнун вақти он расидааст ки шумо низ эҳтиром ва фаҳмиши худро, фикру тафаккури зиндагии худро дошта бошед. хонасозии якҷоя вазифаи ҳам зан ва ҳам шавҳар аст. агар барои зиндагии якҷоя дар оғоз ҳама чиз муҳайё нашавад, ин маънои онро надорад ки шумо хушбахт намешавед. баръакс, он чизе ки шумо якҷоя меофаред, зиндагии шуморо бо маъно ва қадри бештар медиҳад. бо шавҳаратон якҷоя зиндагии худро бо меҳнат ва дӯстдорӣ бунёд кунед. ба падару модари худ шукргузор бошед ва зиндагии худро бо ақл ва номус идора кунед. дар давоми навор бошад духтаро, манам хел тобистон ба деҳа рафта будам ва хонаҳои деҳамро тоза кардам, сандуқро кушодам. ин сандуқро ҳам кӯдакҳои ман пас аз 11 сол тамошо карданд.
من هم خیلی چیزی که بود این چیزها رو همش رو گرفته پرتافتم و ماندگیش رو تقسیم کردم به دیگران. باز در جایش چیزهای نوی تازه رو جا به جا کردم موندم. من ببینید دخترها، منم به من خیلی عجیب است که چی چیزها بعد عروسی شما در صندوق شما ایستادگی هست، یادآوری های شما. آیا در صندوق شما هم بعضی از همین چیزهای عروسیتان یا که پیش از شوهر برآمدنتان مانده است یا نه؟ و در آخر به همه شما تنصیحاتی خانه آبادی تمنا دارم دخترها. در تای کامنتاری فکرهای خود رو نویسید. خب تا نوارهای آینده سربلند و خانه آباد باشید. باز بگیریم نه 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 نه